Душанбе яке аз шаҳрҳои инноватсионӣ дар Осиёи Миёна ба ҳисоб меравад. Ҳамасола дар Душанбе бисёр навовариҳои назаррас дида мешавад, ки яке аз инҳо автоматизатсиякунонии мусофиркашонӣ мебошад. Яъне кортҳои маблағгузаронии Ситикорт. акнун барои супоридани маблағи роҳгиро шуморо лозим нест, ки ронандаро парешон кунед. шумо бояд корти маблағгузории Ситикорт хуш омадед. ё ин ки телефонро ба валидатор наздик намоед. хуш омадед. валидатор намуди кортро муайян карда, имтиёзро ба назар гирифта, маблағи роҳгироро қабул мекунад. барои назорати ҳисоби корт бошад, ҳисоб дар экрани валидатор нишон дода мешавад. Серодами дигар ҳеҷ гоҳ. Акнун даромад танҳо аз дари аввал. ва баромад аз дарҳои мобайн ва охир. корти маблағгузаронии Ситикорт бо ҳаҷми 5 ва 10 сомониро аз тамоми марказҳои савдо ва нуқтаҳои фурӯшӣ дастрас карда метавонед. ва ё аз тамоми терминалҳои экспресс-пей. пур кардани ҳисоби корт бениҳоят осон мебошад. кортро ба ҳисобкунаки кортӣ, ки дар ҳамаи терминалҳои экспресс-пей насб шудааст, гузоред ва ё ки тариқи дастӣ амал кунед. муҳим он аст, ки ҳангоми маблағгузорӣ рақами телефонии худро қайд намоед, ки аз пур шудани ҳисоби корт смс-паём қабул мекунед. ин тарзи қулаи сарфа кардани вақт ва буҷаи шумо мебошад. акнун шумо бовар доред, ки барои роҳгиро маблағи изофагӣ сарф намекунед. ояндаи шаҳри мо дар дасти мо. бо қувваи худ чунон кунем, ки минбаъд ҳама чӣ қулай, дастрас ва замонавӣ бошад.